این دوستان عزیز рабочий столи ман. Инак мо барномаи яъне ки ярлики фотошопро мо метавонем аз инҷо кушода кунем, аз пуск метавонем кушода кунем, аз инҷо Adobe Photoshop CS 2017. насиб бошад дар телеграм ман силкаашро мемонам, ҳатман дар омада Adobe Photoshop нависед, силкааш мебарояд, шумо ба худ насб мекунед. меравем мекушоем, якуме ки кушодем хай интизор мешавем. пас аз кушодан ин окно, яъне ки тирезае ки ба мо кушода мешавад, ин здесь отображается ваши недавние работы. яъне ки чӣ коре карда бошед дар инҷа, охирон бор ҳамунҷа ҳамун корҳоятон дар инҷа мешавад, яъне ки дигар намекобед, намегардед. ин як окнои хуб аст. агар хоҳед ки ин набарояд, редактирование медароем ва инҷа настройки основной. Вақти даромадем, нигоҳ кунед, ина показывает начальную рабочую среду. Инамин рабочая среда анамин аст. метавонед галочка монед, ин нест мешавад, яъне ки вақте ки кушода мекунед барномаи фотошопро, ин дигар шуморо ташвиш намедиҳад. вале ман мегӯям ки бимонам хеле қулай аст. инак шурӯъ мекунем. мо дар боло дорем файл редактирование изображения, слой текст, яъне ки бо слойҳо кор мекунем, бо текст. вақте ки набор кардем, баъд ино ҳамашон сиёҳ мешаванд. ва выделение, чизе ки мо интихоб мекунем, файлы, фильтры, яъне ки вақте ки олибо оянда ҳамаи ин болоро мегузарем. дӯстони азиз, асос анамин аст. ягон аксе ки мехоҳед кушода кунед, яъне ки болоаш кор кунед, аз ҳаминҷо файл открыть ва метавонед аз ҳаминҷа вақте ки корро буд кардед сохранить ёки сохранить как. чӣ тавр сохранить кардан лозим аст. инак мо создать мечохем, инҷа открыть, яъне ки открыть ягон файле ки яъне ки аксе ки дорем медароем. ина мисол рабочий стол ва ина кушода мекунем, кушода мешавад. вале мо ҳозир создать мекунем. мо ин окноро ба шумо мефаҳмонам. ин окно, дӯстони азиз, инҷа ҳамчунин размерҳое ки охирон кор карда будед, дар инҷо ба шумо нишон дода мешавад. ва ин сохранение, яъне ки ягон файл ҳаҷм менависед ва дар инҷо сохранид ҳамин файлро мекунед, инҷа файлҳои шумо, яъне ки худ сохранид кардагӣ мешавад. фото, яъне ки размерҳои фото 10x15, чӣ хеле ки медонед, дар ҳама ҷо дар 10x15 акси навор чоп мекунанд. Kodak экспресси кинотеатри ватан лола буд. ҳамин 10x15 стандартни сурат акс. барои мо инҷа ба дӯстони азиз русия аст, тоҷикӣ аст, ман аллараш мегӯям, барое ки ман ҳар яте ино перевод кардан на шумо мумкин тонед, на ман тонам. барои мо бо лафзи бурро, яъне ки фаҳмо мегӯям. ва инҷа ҳамчунин ина мисол А4, размери А ки принтер чоп мекунад, инамин аст А4. метавонем аз инҷа интихоб кунем, метавонем аз инҷа ҳаҷмашонро нависем ва ба мо кушода мешавад. инак мо инҷа медароем. инҷа барои аксҳои мобилнӣ, барои ина размерҳои кино, яъне ки превьюи ютуб, агар оли ман ба шумо превьюрам дар ин фотошоп мекунем, яъне ки рӯи экрани видеои ютубӣ аввал шумо мебинед чӣ хел мисол ҷолиб аст, ба медароед болош ба клик мекунед, медароед видео шурӯъ мешавад. анамин превью мегӯянд. аз ҳамун размерҳо метавонед истифода баред. вагар на метавонед худатон ҳаминҷа интихоб кунед. масалан мо аз 0 мегирем. якум мо мегирем 10x15 обични суратро мегирем. ина ширина, яъне ки паҳмияш 15 ва эхелияшро мо мегирем 10 сантиметр. ина 10 гирифтем, бо сантиметр кор мекунем. ва инҷа мо метавонем 302 ёки 72 пиксел кор кунем. пикселҳо ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам. пиксел масалан як вақто телефонҳои самсунгҳои кӯҳнатар буд ку, CS 315 415 ҳамхеле. ана телевизори агар экрани ҳавая пештар кунед, наздик кунед, ина хеле пиксело мебинед. ина бинед, ман дар акс нишон медиҳам. ин самсунгҳои кӯҳна, яъне ки пикселаш кам. бо самсунгҳое ки ҳозир нигоҳ кунед S24, 25, 26 баромадааст, вообще пеш мекунед, ягон нуқтачаи экранро, яъне ки пикселро намебинед, барои ки рӯзаи рӯз тараққиёт хуб шуда истодааст. мо анамин 72 агар бимонем, ин миёна аст, дӯстони азиз. ин миёна аст. барои ҳамон қадар мо 72 стандарт кор мекунем. агар хоҳем зиёдтар кунем 300 точка мекунем.
барои ки интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамаашон бо чӣ ба 72 точка кор мекунанд. Давом медиҳем. Мо 72 точка кор мекунем. 72 ва оянда бо иноро ба шумо пурратар ва хубтар мефаҳмонем. Барои ки ҳозир даромадан ба ин барнома мо дорем, бояд шумо бифаҳмед ки ин акноҳо чист. Давом. Мо бо сантиметр кор мекунем. Инҷа сантиметр меистад ва RGB нигоҳ кунед. Бо ду формат кор мекунем. Агар шумо широка форматни чоп кунед, мисол баннер кунед, аракал яъне ки барои чопҳои калон баннер овезон кунед дар берун яъне ки биноҳо, бо смайк кор кунед хеле хуб аст. Вале ҳозир мо ба смайк кор намекунем. Мо барои акс. Инак мо ҳамин RGB мемонем меистад. Инҷа ҳам хел стандартни меистад. Агар мо ҳозир варақи холис кушода мекунем, хоҳем фонашро сафед мекунем, хоҳем сурх мекунем, штоб вақте ки сазад окей, инҷа сазадро зер мекунем, ҳамин ранг хати мебарад. Вале мо ҳамин сафед хеле хуб аст. Окейро зер мекунем. Ина мо 10 ба 15 сохтем. Анаку мо гуфтем инҷа сахранид барои чӣ? Мо аниминро метонем сахранид кунем. Номи инро мемонем, яъне ки акси оддӣ. Акси оддӣ. Номи ҳамин сахраниёни, яъне ки тамом сахранид набор. Окей. Ана дидед? Аниминҷа пайдо шуд ин сахранение. вақте ки зер мекунед, ина номи ҳамин аксатон мебарад, яъне ки акси оддӣ. Саздавад мекунем. Саздад кардем, ин хеле варақи холӣ баромад, дӯстони азиз. Алта зер мекунем, ролики мишка, дӯстони азиз. Топхӯракаш. Пеш қафо мекунем, акс пеш мешавад ва қафо мешавад. Инак мо дар тарафи чап нигоҳ кунед, дӯстони азиз. Як гала инструментҳое дорем ки асбобҳои корӣ аст. Мо ҳамаи ҳамино хати насиб бошад, то дарсҳои охир ҳамааш хати ҳатман кор мекунем. ва яке чизи дигар, ва боло ба мо панел информатсия дорем. яъне ки инҷа панел, инҷа гуфтам ку файл закрит кушода шавӣ. Бо инҷа хеле чизҳо ҳаст ки дар вақти дарс бо шумо ҳатман мегузарем. Редактирование, яъне ки аксро чӣ хел редактирование, қафо пеш, ина например мисол ана ина гирем. Изображение, яъне ки изображение чист? Анамин аксе ки шумо кушодаед, анаминро изображение мекунанд. Ҳаминро мо бояд чӣ кунем? Инҷа медорем 90 градус ина тоб медиҳем. хоҳем бо медорем ҷойрба мебарем бо 90 градуси дигар. Ин барои анамин аст. Мақсад гирем яке пеши бад кардем ва намедонем аз ки ҷо биёвем. дӯстони азиз, вақти пеши бад кушод, мо чӣ кор мекунем? Control 0, яъне ки аз клавиатура 0ро зер мекунем. мебиёд стандартни чанд қадри буд, ҳамоҳа ҷояш ба меистад. Аку нигоҳ кунед, аз инҷа мо чӣ дорем? Асос Photoshop бо слойҳо кор мекунад. хеле ин қулай аст барои Photoshop, ҳамин қадар беҳбудӣ, яъне ки аз дигар барномаҳо фарқ мекунад. слой мо анинҷа дорем, дӯстон. оз ина кушода мекунем, инам кушода мекунем. ин хай меистад. нигоҳ кунед, слой. мо агар як акси дигарро гирем, ин открит мекунем, як акси дигарро. ина масалан гирем байрақи Тоҷикистон. ино тараф мекунем, ина ин тараф. дидед? мо метонем ин аксро гирем, болои ин акс партоем. окей. вақте ки шумо якум бор Photoshopро насб мекунед, дӯстони азиз, насбро каша бинед. вақте ки ин хеле PSD акс мегиред, нигоҳ кунед, намедонед аз куҷо майда кунем. ина хат дораду, вале ин хеле надорад ҷои қабидан. мо чӣ кор мекунем? вақте ки анамин инструментро гирифтем, болои ҳамин акс зер мекунем, ин инструмент гирифтагӣ бошад. Анаминҷа як галочка показать управление. зер мекунем, ана хеле мешавад. баъд нигоҳ кунед, ана майда мекунем. дидед? агар мо яке хато майда кардем, нигоҳ кунед, дӯстони азиз, пачақ мешавад ё борик мешавад. барои мо бо ҳамроҳи ин чӣ кор мекунем? мо shiftро зер карда майда калон мекунем. нигоҳ кунед, па пропорсия майда мешавад ва калон мешавад. ин хеле қулай аст, яъне ки бо зер кардани shift якҷоя. агар shiftро сартиям, нигоҳ кунед, хеле мешавад, гум мешавад. барои мо бо shift ин қадар мемонем ва нигоҳ кунед, вақте ки мо ҳаҷмро майда кардем, дубор болои ин зер мекунем ё ки интерро зер мекунем. мебарем ин тараф мемонем. ва дуюм акси дигарро ҳуй мекунем. мақсади ман барои чӣ фаҳмондан аст ки слой чист. кушода мекунем,
این کفتر رو میگیریم. اوکی، این طرف میگیریم، کفتر رو میگیریم. گفتم که اگر ما به شیفت زیر کردن مایده کنیم هر خیل حجم میشن، برامون با شیفت میکنیم. شیفت رو میگیریم، مایده میقپیم بالا و از اینجا میتونیم بمونیم. دیدید دوستان عزیز، слой анаку маънои слой чи инро мо қатъ мекунем, поён ба баъд мегирем. слой маъноаш анемин. дидед якум слой чӣ дорем? ина мо чашмак аст. ин чашмакро агар гирем инҷа нобуд мешавад. нигоҳ кунед, ин слои яъне ки кафтар будааст. инаш слои байрақ, ин слои фон. дидед метавонем бо ин заливка ягон хел ранг диҳем. масалан қафоро дидед, мо дидед ани слой ба мо додем, яъне ки пони байраqa вай кард, сурх кард. нигоҳ кунед, анемҷа ҳуҷа худаш шурӯъ шуда истодааст дарсо. анемин дар ҳар як стандарт не ами фотошопу санобкам мекунед, анемин ҳаст. анемин авози болак аст, стрелкача зер мекунем. дидед ин история, яъне ки чӣ коре кардед, хато кардед, остак якта қафо меравед, якта қафо меравед. дидед бо инҷа шурӯъ мекунем, ҳамита меравем то нола. барои муқаддар дӯстони азиз, анеминам аёд набуроред. Ctrl Alt Z зер мекунем, қафо мешавад бо клавиатура. агар негӯем, историяро мекушоем ва қафо пеш кардан мегирем. ҳаминҷа хато шуд, ҳаминҷа мемонем. тамом, бо давом медиҳем. инро қатъ мекунем ки мо пространстворо танг накунем. инак барои ҳамун вақте ки мо рангро гирифтем, бояд мо бинем ки фон бо мондагӣ ба фонро мегирем. мақсад фаҳмондадиҳии ҳамин панелҳо буд барои чӣ дар кор. мо метавонем аз инҷа гирем, ин хелтием, метавонем аз инҷа гирем, ин хелтием. инҷа метавонед ин хели цвето, метавонед хеле хати кор кунед. ин хел ба худатон ранг мисол ёбед. инамин ранг аст, инам инҷа. метавонед тёмнитар кунед, инҷа тёмни мешавад. хоҳед яркӣ. метавонед бо ин рангҳо кор кунед. дидед, ин масъалаи ранг. яке гуфта намешавад дӯстони азиз, мо яке ягон кнопкаро зер кардем ки ани хеле шуд, дигар инструментҳо нест. метавонед бо кнопкаи яъне ки таб аз боло ҳозир ман мемонам расмашро, анин табро зер мекунед, пайдо мешавад. вагарна гуфта агар нашавад, шумо дигар чӣ зер карда бошед, ани хеле ҷои маҳкам нест. ин ҳарфи F-ро зер мекунед. F-ро зер мекунед, ин хел мешавад. бо F-ро зер мекунед, ҷояш мебиёд. яъне ки се маротиба. яке зер кардед, нофаҳмида хел шуд, бо F-ро зер кунед, бо F-ро зер кунед, ҷо ба ҷо мешавад. ва яке гуфта намешавад. ино ҳар ҷо пароканда шудан. нигоҳ кунед дӯстони азиз, пароканда шудану шумо намедонед инро дар куҷо монед, инро дар куҷо монед. яъне ки инам пароканда шуд. ягон ташвиш накашед. медорем акно, медорем рабочий среда ва чикор мекунем? Сбросить основной рабочий среда. окей. ана дӯстони азиз, бо ҳамааш ҷош ба омад, бо ҳамун слойҳо, бо ҳамун чизҳо. ягон ташвиш накашед. ин история. ин стандартни история. мақсад чӣ коре кардед, дар ҳаминҷа сейв мешавад. кай ки хоҳед, ина дидем чанд ранг иваз кардем, ина кардем, ҳамаш. ва оқибат мебинем аминда мемонем, ёки ин ба мемонем, бо давом метиҳем, инош нест мешаванд. ҳозир мо ин аксе ки мақсад ина тайёр кардем, ҳамашро хушрӯ кардем. барои сахранид медорем, аминро мегирем, файл, сахранид как, яъне ки дар куҷо сахранид кунем, се равно ина ҳуй мекунад ҳозир ба мо. барои ҳамун сахранид какро зер мекунем, меравем ана рабочий стол. дар мо чӣ мебурояд? рабочий стол ба мемонем, хоҳем ягон изображение, яъне ки дуруни дисксе, ёки ягон жесткий диское ки ба худамон қулай аст, яъне ки маъқул аст. ман ҳозираш барои фаҳмондан рабочий стол медароем. вақте ки сахранид мекунед, мехоҳед ки формати JPEG-ро аз PNG хай насиб бошад, бо пурратар мегӯям. асос даромадед, номи файлро дар инҷо мемонед ва форматро интихоб мекунед. формати мо аз ҳама всемирни формат, ин формати JPEG. анамин JPEG 2000 JPEG ин хеле не, фақат JPEG худи JPEG. зер мекунем, номи аксамонро мондем ва сахранид мекунем. дар мо
یک اکنوی دیگر میبرد. این اکنو یعنی که صفتی این عکسی که ما سیف میکنیم، یعنی که سخرانید میکنیم، صفتش رو میگوید. 8 این میانه است، یعنی که ما باید چیکار کنیم؟ نیلو چی مونیم 10. با هست از این زیادتر یعنی که 12 است دوستان عزیز. زیر میکنیم یعنی بالاتر میبریم 12 این ماکسیمال. میتونیم ماکسیمال میتونیم که 10 بمونیم، اونقدر جایی بسیار نگیرد، ولی 10 از 12 اونقدر فرق هم ندارد. برای اون میتونیم 10 بمونیم یا 11 بمونیم یا 10، چند خیلی که به شما معقول است. این مقصد هاش میگیریم. ما میمونیم چی؟ خیلی 2 میمونیم. اوکی. و باز یک بار دیگه سخرانید که میکنیم با همونجا، یعنی که این راش رو ما 2 میمونیم و جی پیگ سخرانید و این رو ماکسیمالی میمونیم. باز به شما میفهمونم. اوکی. انا که ما میداریم از اینجا قد میکنیم، میداریم در اینجا. دیدید؟ یعنی رو اهمیت دادید. این یعنی که دوی کردگی مو بود. انا که از ما دویمش میداریم. اینه دیدید؟ چخیل صفتش نقصتر از این دیده. اینه 1 2 1 2. برای من دوستان عزیز این فتوشاپ خواهد همه رو در حیرت میموند. میخواهد و میتونیم نصیب باشد. خدا نگهبان شما تا درس های آینده. زنگوله رو زیر کنید تا درسی نو که برآمد به شما خبر دهد. سلامت باشید.